ҷангалҳо аз се як ҳиссаи масоҳати хушкиро ташкил мекунанд. Масоҳати умумии ҷангалҳо дар рӯи замин 38 миллион километри квадратиро ташкил медиҳад. Шумо метавонед тасаввур кунед, ки чӣ қадар дар ин ҷойҳо асрорҳои нокшода ва тарсовар хобидааст. Дар ҷангалҳо бениҳоят зиёданд асрорҳое ки нокшодаанд, ки ҳатто то имрӯз одамон надидаанд ва ягон кас кафолат дода наметавонад, ки онҳоро ягон вақт мебинанд. Аммо ҳастанд баъзе одамоне, ки шоҳиди ин гуна асрорҳои нокшодаи тарсовар шуданд ва гузашта аз ин онҳо ин гуна ҳодисаҳои тарсовар даҳшатовари ба ақли инсон дуруст намегирифтагиро на танҳо диданд, балки онҳоро дар камераи худ ба навор гирифтаанд. бародарони гиромӣ, шумо ҳозир шоҳиди 7 даҳшатноктарин видеое, ки дар дохили ҷангал гирифта шудааст, хоҳед дид. Агар хоҳед, ки ин гуна роликҳоро мо зиёд кунем, дар канали мо обуна шавед, ба ёру рафиқотон ин видеоро тақсим кунед, дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон, як комментария нависед. Баъди як рекламаи хурдакак мо роликро сар мекунем. Рафтем. Дони азиз, як хабари муҳим дорем. Агар шумо авиабилет хариданӣ бошед, вақт надоред, ки ба кассаҳо равед ё ба аэропорт, ягон мушкиле нест. Аввал шуморо мебояд, ки рақамҳои рӯи экран бударо гиред ва тариқи WhatsApp муроҷиат кунед ва дар муддати кӯтоҳ ба тамоми гӯшаву канори дунё бо нархҳои дастрас ба шумо билет гирифта медиҳад. дӯстони азиз, кафолат ба ин авиакасса ман худам медиҳам, чунки дар зангҳо ман худам ҷавоб мегӯям. Як марде бо номи Джейс аз Нью-Йорк мехоҳад, ки дохили ҷангалро сайру гашт кунад, ҳамон ҷангале, ки дар наздикии Нью-Йорк ҷойгир шудааст. Ва мутаассифона ӯ ногаҳон шоҳиди ин ҳодисаи даҳшатнок мешавад. Гап дар сари он аст, ки ҳангоме ки ин ба дохили ҷангал ворид мешавад, дар ин дарахтон чӣ гунае ки мебинед, овезаҳои шахсони гумшударо мебинад. аз ин ҳам даҳшатовараш он аст, ки ин овезаҳо дар ҳақиқат ҳам ҳақиқӣ буданд. ҳамаи ин ҳамон шахсоне буданд, ки дар тамоми 10 соли охир дар якчанд штатҳои Америка гум шуда ва беному нишон шуда буданд. Дар ин ҷо овезон буданд. Дар наздикии ин дарахтон як лагере дида мешавад, ки дар он ҷо гӯё ки касе зиндагонӣ мекунад. Джейс бошад, ҷони худро дар хатар нагузошта ба он наздик нашуд, аммо чӣ қадар имконият дорад, ки шахсе, ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунад, сабабгори гум шудани ҳамаи ин одамон бошад. рости гап, бародарони азиз, ин манзараи даҳшатнок ба ман филмҳои дар бораи маньякро ба хотирам меоварад. дар ин ҷо як муаммо аст. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Шахсе, ки дар дохили ҳамин палатка аст, метавонад сабабгори гум шудани инҳо бошад, ё ин ки ӯ низ мутаассифона дар ин ҷо нохоста палаткаашро гузошта бошад? фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед. And like I said before, look at the something would have had to walk through to put these up. дар яке аз ҷангалҳои Россия як махлуқи номуайянро ба навор гирифтаанд. ба наздикии як шаҳрванди Русия ба сайру гашт ба ҷангал дохил мешавад. автори ин навор аз гуфтани номи худ худдорӣ кардааст барои оне ки ӯро наханданд. чӣ гунае ки шоҳиди ин ҳодиса мегӯяд, ногаҳон аз дохили дарахт як чизи номуайяне бо сари сиёҳ берун баромад. мард ҳам бошад, фурсатро аз даст надода, дарҳол телефонашро мебарорад ва ба наворгирӣ шурӯъ мекунад. баъди оне ки наворро тамом кард, дили ӯро ваҳму воима гирифт ва барои ҳамин зуд дарҳол ба хонааш баргашт. ба гуфтаи ин мард, ӯ хеле марди бадилу гурда буда, аз ҳар хел чизҳо наметарсад, аммо мутаассифона чизе ӯро дар дилаш ваҳм даровардааст. дар бораи ин махлуқ аниқ касе маълумот надорад. кӣ гуфта метавонад, ки ин чӣ гуна махлуқ аст? ин ҷондор аст ё ин ки ҳайвон? дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед. ин видео яке аз ҳамон видеоҳоест, ки солҳои тӯлонӣ ягон нафар натавонистааст, ки сирри ӯро фош намояд, яъне аз видеоҳои номаълум. аммо камаш шахсоне, ки ин видеоро дида бошанд. як одам дар нима шаб мушоҳида мекунад, ки дар ҷангал аз байни дарахтон чизе мегузарад. хонаи ӯ дар байни ҳамин ҷангал ҷойгир буд ва ин мард бошад, чароғро гирифта ва худаш тоқа танҳо ба кофткоби ҷангал мебарояд, ба хотири оне ки бифаҳмад, ки дар ин нима шаб чӣ аст дар ин ҷангал. Maybe creature or some sort. So I have no idea what it is, but I'm just saying it's sweet. Just trying to find it. What the hell is that? What the hell?
ва гуфти шумо ин чӣ гуна махлуқе буд ки аз паси дарахт ин гуна садои гӯшхарошу дилтангкунандаро мебаровад. Аз рӯи сураташ дида мешавад ки бениҳоят ба одам монанд аст. Бародарони гиромӣ, ба гуфтаи шумо ин видео ҳақиқат дорад ё ин ки монтаж аст? фикру ақидаҳоятонро ба мисли ҳамешагӣ дар комментария нависед. ду дӯст дар мототсикл дар байни ҷангал сайру гашт доранд ки ногаҳон ҳодисае рух дод ки қариб буд ки яке аз ин мототсиклист ҷони худро аз даст медод. Ин мототсиклист дарҳол дар охирин лаҳза сарашро хам мекунад аз тросе ки дар байни ду дарахт баста шуда буд. Ин доме ки андохта шуда буд метавонист ки ҷони ӯро бигирад агар дарҳол сарашро хам намекард. Ин чӣ гуна дом аст ва аз ҳама муҳимаш ки инро мондааст ва барои чӣ? Албатта ин нафаре ки қариб ҷонашро аз даст медод бениҳоят хашгим шуда ҳар гуна суханҳои қабеҳ бар зидди ин шахсони девона кард. ҳатто онҳо ба он фикре расиданд ки каме ҳам бошад интизор шаванд ва бинанд ки ба сари ҳамин трос меояд. баъди интизории дуру дароз онҳо ба хулосае омаданд ки ин тросро канда гирифта дуртар аз ҷангал партоянд. дӯстони азизи ман, шумо чӣ фикр доред? Ин тросро кӣ баста буд ва аз ҳама муҳимаш барои чӣ? Агар ягон кас донад, дар комментария фикру ақидаашро нависад. тамошобинони гиромӣ, видеоеро ки ҳозир шумо мебинед шуморо бениҳоят дар ҳайрат мегузорад. чуноне ки мебинед дар видео маълум аст, ин марде ки манавор гирифта истодааст дар байни ҷангал аст. албатта ки ӯ бо велосипед хостааст ки сайру гашт кунад, аммо мутаассифона шоҳиди ин ҳодиса мешавад. аз пеши ӯ байни алафҳо як шере оҳиста оҳиста кӯшиш дорад ки ба ӯ наздиктару наздиктар шавад, албатта ба нияти ҳамла кардан. ва ин мард ҳам бошад дилу гурда доштааст, нахостааст ки контролро аз даст диҳад. барои ҳамин дар ҷояш истода ба тарафи шер дод мезанад, яъне садояшро баланд мекунад. ҳамин гуна шер ба ӯ ягон осибе нарасонда ба роҳаш идома медиҳад. беҳтараш худатон ин видеоро тамошо кунед ва хулосаи худатонро бароред. Hey, Mr. Mountain Lion. How are you doing? Nice to see you. This is unbelievable. There's a mountain lion right here. хоб видеоро давом медиҳем. бародарони гиромӣ, автори ин видеое ки ин видеоро ба навор гирифтааст дар ҷангал зиндагӣ мекунад. чӣ гунае ки мебинед байни хонаи ин мард ва ҷангали калоне ки бениҳоят ҳар гуна ҳайвонҳои гуногун зиндагӣ мекунад, ҳамагӣ як сеткаи рабитса ҷудо мекунад. ва ногаҳон як шаб ин як садои гӯшхарошеро мешунавад ки мехоҳад ки ӯро ба навор гирад ва ба мардум расонад. ҳозир худатон видеоро тамошо кунед, шунавед ва хулосаатонро бароред. It's about 9:48 in the night. So we just heard a scream a little bit ago. I don't know if you could see past this, but so behind this where I'm pointing right now, there's a forest back there, and that's a pretty big forest. It's a state park. So there's nothing that's back there and it's protected, so I don't know. But we're back here and there's this fence right here that protects my friend's yard where we're at now, and from that, I don't know what you'd call this, but there's a pasture out here with a bunch of trees. But what happens is this creature comes up against this fence and it jumps this fence. And did you just hear that? That was it. Oh. ва аз ҳама як чизи муҳимаш он аст ки ин мард як чизеро ба навор мегирад ки фаҳмида намешавад. як равшане ки дар байни ҷангал аст гӯё ки аз дарахт ба поён меафтад, ё ин ки гӯё шахсе дар он ҷо зиндагӣ дорад ва бо бензин пила касеро кушта истодааст. ин танҳо ҳамаш теория аст ва ба ин бовар кардану накардан ин танҳо ихтиёри шумост. бародарони гиромӣ, чӣ версияе ки доред дар комментария нависед. ба гуфтаи шумо ин видео чӣ буд? خب برادران گرامی ویدیو را دوام میدیم. روزی بارونی بود. یک نفر در ماشینش در راه بین جنگل آرام مکک با تلفن گپ زده رفته ایستاده بود. یگان چی رو اهمیت نداده ناگهان از پیشش سپوسک میشود و متاسفانه از اینجا دریای آب گذشته ایستاده بود و این مرد باشد با جیخیدن ترمز دریاب نمیکند، یعنی میجیخد کمی دیرتر و او به داخل این آب میزند. Yeah, I'm just
crashed into a river, dude. My car is just gone, dude. I'm in a river. I'm The water's coming into my car. See ya. хушбахтона об ӯро гирифта дар дарахти якум рӯз мемонад, яъне ӯ дар мемонад ва дар болои мошинаш баромада кӯмакро интизор мешавад. албатта ки ӯро наҷот медиҳанд. агар ин дарахт намешуду ӯро дарё ба дигар ҷо мебурд, тақдири ӯ тамоман дигар хел ҳал мешуд. дар видеои навбатие ки шумо мебинед, автори ҳамин видео бегоҳ бо сагчаи худ ба тамошо мебарад ва аз байни ҳамин ҷангал мегузарад. зимистон аст, ҳаво хунук аст. ногаҳон аз пешаш як чоҳе мебарояд дар байни ях. ва чоҳ аҳамияте дар аввал хурдакак аст ва ӯ мехоҳад ки моҳиҳои дар дохили омодаро ба навор гирад, аммо мутаассифона ӯ чизеро ба навор мегирад ки да ягон ақли инсон рост намегирад ва фаҳмонда намешавад ки ин чӣ гуна махлуқ аст ё ин ки умуман чист. яхе дар болои ин об буда паҳмияш ба 20 сантиметр мерасад, аммо автори видео мегӯяд ки ӯ бениҳоят бо суръати баланд об мешуд, гӯё ки аз дохили ин об оташ баромада истодааст. хуб, ба мисли ҳамешагӣ фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед. тамошобинони гиромӣ, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон, дар канал обуна шавед, видеоҳои дигари канали Некатобро тамошо кунед. онҳо низ бениҳоят аҷоиб ҳастанд. то оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.